як толори варзишии ҳудуди ноҳияи Синои пойтахти кишвар шумораи зиёди мухлисону ҳаводорони варзиши вазнабардориро ба ҳам овард. Вазнабардорӣ солҳои тӯлонии тамрин ва омодагии хуби ҷисмониро металабад. аз ҳамин сабаб на ҳамагон варзишгари ҳирфаӣ ин риштаи варзиш мешаванд. дар марҳилаи ноҳиявии ин мусобиқа мубориза дар ду дараҷа сурат гирифт: бардоштани вазна дар ҳолати хобида ва дар ҳолати росто. мураббиёни касбии вазнабардорӣ рафти мусобиқаро ҳакамӣ карданд. ҷолиб он буд ки иштирокчиён аз 100 то 120 кило вазнро дар ҳолати пӯшнокӣ ва то 190 килоро дар ҳолати росто мебардоштанд, ки дар қиёс ба вазни софи худи варзишгарон тақрибан 2.5 маротиба зиёдтар аст. имрӯз чӣ гуна ки шумо дида истодед, наздики 60 нафар варзишгарон ҷавонон умуман ҷавонон ҷалб гарданд, ки баргузории чунин як чорабинӣ метавонад дар ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби бештари наврасон ҷавонон ба ин намуди варзиш мусоидат намояд. то даври охири ин чорабинии варзишӣ танҳо 3 нафар боқӣ монд ва маҳз ҳамин се гуна барои медали тилло мубориза бурданд. ҳамин тариқ дар фарҷом кумитаи тадорукот 6 варзишгари муваффақи ду дараҷаи рақобатҳоро бо медалу ифтихорнома қадрдонӣ карданд. акнун ин шахсони сангинвазн омодагии худро ба марҳилаи шаҳрии мусобиқаи вазнабардорӣ мебинанд.